имрӯз аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон якчанд қонунҳо ба имзо расонида шуданд. Қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳунармандӣ, дар бораи чарогоҳ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи санҷиши фаъолияти субъектҳои хоҷагидор, дар бораи иҷозатномадиҳӣ ба баъзе намудҳои фаъолият, кодексҳои ҷиноятӣ, ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, гумрук ва андоз аз ҷумлаи онҳо мебошанд. Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳунармандӣ ҷиҳати иҷрои Паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 26 декабри соли 2018 ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон шудани солҳои 2019-2021 таҳия ва қабул гардида ба дастгирии давлатии соҳибкорӣ ва беҳдошти соҳаи сайёҳӣ бахусус рушди ҳунарҳои мардумӣ ва баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум равона шудаанд. Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи чарогоҳ дар таҳрири нав қабул гардида дар он масъалаҳои тартиби ба истифода додани чарогоҳ, ҳуқуқу ӯҳдадориҳои истифодабарандагони он, назорати истифодаи дуруст ва босамари чарогоҳ, инчунин дигар масъалаҳои чарогоҳ ба таври пурра танзим карда шуданд. Дар асоси тағйироти ворид гардида ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи санҷиши фаъолияти субъектҳои хоҷагидор, салоҳияти мақомоти ваколатдори давлатии навтаъсис дар соҳаи назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, дар соҳаи бехатарии озуқаворӣ ва авиатсияи гражданӣ муайян карда шуданд. Тағйири иловаҳои ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷозатномадиҳӣ ба баъзе намудҳои фаъолият ворид гардида ба рушди соҳа дар самти ташкили механизми электронӣ феҳристи иҷозатномаҳо, такмили салоҳияти мақоми ваколатдори давлатии соҳаи иҷозатномадиҳӣ ва паҳлӯҳои дигари соҳаи номбурда равона карда шуданд. Тағйири иловаҳо ба кодексҳои ҷиноятӣ ва ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ бо мақсади пешгирии ғайриқонунӣ пайваст кардани симкортҳо ва шабакаи алоқаи барқӣ ва бо истифода аз онҳо содир кардани ҷиноятҳои хусусияти экстремистиву террористӣ дошта равона гардида барои содир кардани чунин кирдорҳо ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷиноятиро муқаррар кардааст. Бино ба тағйири иловаҳои ба кодексҳои андоз ва гумруки Ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гардида, кормандони мақомоти номбурда минбаъд оид ба даромад ва вазъи молумулкии худ ба мақомоти